ҷунайдулло худоёров, блогнависи тоҷики муқими Русия, дар матлаби хеле пуралам дар фейсбук аз марги фоҷиавии Осия, духтари бародараш Ҷумабой, хабар додааст. Ҷунайдулло менависад, ки ӯ ҳамроҳи Осияву модари ӯ ва як ҷияни дигараш рӯзи 8 июн барои иштирок дар ду тӯи ҳамватанон аз Берёзово ба шаҳри Сургут сафар карданд. Он ҷо дар як ҳафта ду тӯй буд. Дар тӯи якум Осия куртаи хоси тӯёна ба бар дошт, ки барояш хеле зебанда буд. хурсандиаш аҳду канор надошт. рӯзи 12 июни соли 2021 ба шодӣ ва хурсандии тӯи аввалро гузарондем ва дар рӯзи 16 июни соли 2021 дар тӯи дуввум ошу таомро омода намудем. 4 навраси боақл вобаста буданд ва Осияро нигоҳубин мекарданд, ки нағалтаду намонад, менависад Ҷунайдулло Худоёров. Тӯякиҳо ба омадан шурӯъ карда буданд. Ҷунайдулло бо шаъбача барои харидории дастаи гул барои арӯс ва ороиши мошини шаҳр ба маркази шаҳр рафтанд. соате пас дастаи гули рангоранг дар дасти домод дар мошини пурзинат баргаштанд, ки Ҷунайдулло дар сари кӯча мардуми зиёдро дид, ки ҷамъ шуданд. Ман бехабар хушҳол фар омадам ва пурсидам, ки инҷо чӣ истодаед? Дӯсте аз ман пурсид, ки аз хона зангат назаданд? Гуфтам на. Бароям гуфт сабур бошам, ки мусибат рух додааст. пурсидам чӣ мусибат? гуфт духтари Ҷумабой ба об ғарқ шуда дунёро падруд гуфтааст. бо шунидани ин хабар хаёл кардам, ки ҳарду дастонам аз бозу қатъ гардиданд. бовар кардан намехостам, вале чун ба тӯйхонае, ки як соат пеш ҳама шоду хушҳол буданд, расидам. он ҷо мотамхона буд, ҳама мегирист. ҷиянам Саида 11 сол дорад. ҳавай ҷасади кӯдакро аз об берун карда будааст. ӯро дидам, чунон мегирист, ки гӯё мори заҳрноке газида бошадаш. фарёдаш ба фалак мепечид. модари Осия заминро ба чанголояш меканд. арӯс худро гунаҳгори марги Осия мехонд, ки дар рӯзи тӯй ин ҳодисаи шум рух додааст. дар ин ҳодиса ҳама наздикон худро гунаҳгор медонистанд, ки чӣ гуна Осия ба лаби об рафтаасту онҳо надиданд ва дар 5 дақиқа ин ҳолат рух додааст, менависад Ҷунайдулло. баъди 3 соат ҷасади Осияро ба сардхона бурданд. ҳамаи тӯякиҳо гуруснаву ташна ба хонаҳояшон рафтанд. Осияро дар Сургут ба хок супориданду Ҷунайдулло ба Берёзово баргашт, ба хонае, ки дар будани Осия пур менамуд ва садои хандаю шодияш хонаро мегирифт ва ҳоло хомӯшу холӣ шуда буд. каме дар хона истодам ва баъдан набудани Осияро эҳсос кардаму гирья гулӯямро гирифт ва аз алам мехостам, ки чунин садое бардорам, ки гӯши фалакро кар кунад, вале садо намебаромад. эҳсос кардам, ки он гули ноёф дигар нест. Осия моро тарк гуфт. ӯ гуле буд, ки ношукуфта ба гулзори Ҷаннатулфирдавс пайваст.